Ассалому алейкум ба ҳама мардуми ғариб, ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама муҳоҷирои ки ҳамин видеоро тамошо доранд. Ростӣ дар ҳамаи видеомон дар бораи ай тараф рафтан гап мезадем. Хостем ки дар ҳамаи видеомон дар бораи ай Тоҷикистон омадан суҳбат кунем. Ба ай бародармон ждат кардем. Чӣ хел ки мебинем одамо ждат доранд. Ирӯз ҳамаи клуб ресонад, ҳамаи душанбе ва и бародарам мепарсем аввал ки чӣ хел вазъият омадан дар проверка, баъд бо нархи навора чӣ хел ки мо ҳам авиакассаҳо пурсидем, дар шумо маълумот метавонем. Салом алейкум бародар, хуби тенҷи. Акаҷон гуфтем як камтарак савол тем пурсам. Билета чанд харди ака? Кам мондаги ака проверка дора. Ин ҳамин бародар рози бурома. Шашу 500, 6500 сомон аз Тоҷикистон авиакассе ки ҷо хариди? Не, пеши зилёни, пеши зилёни 6500 чанд рӯз пеш? 2 ҳафта пеш. Чанд бародара пурсидем 6000, 6300, 6200 харидагиян. Ва дранда проверка чӣ хел буд? Мақсад ҳама охир қариб худаш омадӣ? Ҳамин соли ачи буда. Баландтар гавзани бо беҳтар мешавад. Соли аввал ҳамин омадем, загранора додем. Баланд гавза? Загранора додем, овози паст. Загранора додем. Як хелша мондан рафтани, як хелша не. Мисол ҳамун як хелш ғалдида. Ҳамун ҷарос монкада, як ним соат тавирис кардем. Хай сар додан? Баъд проверка кардам, одамои нав омадагӣ. Мисол омадиам натарсем ки хали як проверка мекунам. Бо ҷавобтон метам. Ягон одама гардондан ай рейси хабар мумкин барош ки ду акара гардондан барош ки рафтем дар конкурсон. Мақсад может ном фамилияшон алиш кардаги бошанд, может ягон депорт бошанд. Ба ҳар ҳол ҳекна барои ки ҷамъиян мегарданд ва ай нарх навои билет чӣ хел ки авиакассара пурсидем то охири моҳа ай 36000 то 46000 наздик боша, қиматай охири моҳ боша арзонтарай. Мақсад ки рейсҳои прямоя дар назар дорем ва ҳаст ай моҳи октябрда ай 34000 то 36000 то охири моҳаш омадаги ай рейсҳои прямо. Ӯзбекистон ҳавай пурсед ай Ӯзбекистон Москва, яъне ки то ай Ӯзбекистон Москва ай 23000 сар мешавад нархҳои билетҳо ва чӣ хел ки авиакассаҳо ҳисоб кардан чема буда прямои арзонтар меқад. Дар нафаре ки мақсад дар Ӯзбекистон бошанд ё ки мақсад самолёт қаси бидроянд хе выгоднитарай. Ҳозир бигем ки варианти хубтараш ай дигар шаҳри Тоҷикистон, мақсад ай Клуб, ай Хуҷанд ба дигар шаҳри Россия, Екатеринбург ё ки Санкт-Петербург, дигар шаҳрҳои Россия ихе бихаранд арзонтарай ки ай 26000 нархҳои билетҳо сар мешавад. Ва сомонаи раи тараф рафтан в общем последнее время ближайшида нестай билет. Барои ҳамин рӯзае ки барои пагара билет нестай, барои ҳамон зарани гирифта монем, барои ки баъзе авлодҳо мешавад ки дастуршон рафтан мешаванд я нархҳои мегиранд ки билет нестай. Ӯзбекистон қимат чидагиай ай тараф рафтан вигиднитар. Мегӯем ки хайна ай Калуга арзонтарай, баъд через пересадка арзонтарай, ё ки зарани моҳи октябра бигиранд хубтарай. Астали кадоме ки хай канали моро дастгирӣ мекунад, кадоме ки комментариҳои беҳтарин менависа ва гапҳои хуб менависа, ҳаматон дар раҳмат. Дар раҳи дур бошед, ай даст я билет гирифтан билетотонам мегиред. Агар ки дар наздикиётон авиакасса бошад ё ки ай программа харидорӣ кардатонед, метавонед ки беташвиш билетотонро бигиред. Боқӣ паноҳи Аллоҳ сарбаланду хонаобод бошед ҳаматон.